салом мегӯям ба бинандагони гиромии радио Озодӣ, онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд. Соат вақти прагада ҳаст ва дар чанд дақиқаи дигар чун ҳамеша ман барои шумо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам ва умедворам ки ҳамаи шумо азизонро ба дасти содигар дар барномаи хабарӣ ҳамроҳ бо мо бубинам. хоҳари Ғаффор Мирзоев, генерали зиндонии тоҷик, мегӯяд бародараш аз нигаҳдориаш якҷо бо мухолифони ҳукумат ки замоне ӯ муқобилашон меҷангид норизоӣ кардааст. Оиша Мирзоева ба Радиои Озодӣ гуфт рӯзи 28 август барои бародараш хӯрок бурд ва аз ин пештар бо ӯ мулоқот карда буд. Ғаффор Мирзоев ба қавли хоҳараш аз он нигаронӣ кардааст ки ӯро бо онҳое нигоҳ медоранд ки замони ҷанги шаҳрвандӣ муқобилашон меҷангид. ӯ замони ҷанги шаҳрвандӣ хуб фармондаи нирӯҳои горди миллӣ буд. Дар он тарафи сангар мухолифини мусаллаҳ зери чатри иттиҳоди мухолифини тоҷик қарор доштанд. ҳоло бархе аз чеҳраҳои шинохтаи иттиҳоди нирӯҳои мухолифин аз ҷумла аъзоёни ҳизби мамнӯи наҳзати исломии Тоҷикистон бо ҳукмҳои тӯлонӣ дар ин маҳбас қарор доранд. Генерали зиндонӣ аз афроди мушаххасе ном набурдааст, вале дар аризааш ки онро хоҳараш ба идораи зиндонҳо супурдааст, масъалаи интиқолаш ба дигар зиндон ва аз нав баррасӣ кардани парвандаашро тақозо кардааст. Ин генерали собиқи тоҷик ки дар ҷанги шаҳрвандии солҳои 1992-97 ба тарафдорӣ аз ҳукумати ҳозира ҷангидааст, аз соли 2004 зиндонии якумриз. вазорати тандурустии Тоҷикистон гузориши Созмони Милали Муттаҳид дар бораи камбуди маводҳои лабораторӣ барои муайян кардани бемории COVID-19-ро рад кард. Дар як гузориши Созмони Милал гуфта шудааст ки Тоҷикистон ба камбуди таҷҳизотҳои лабораторӣ рӯбарӯ аст ва ба ин хотир мумкин аст ташхиси гирифторони COVID-19 қатъ шавад. Мушкили гузарондани тест дар Тоҷикистон аз оғози пандемия мавриди нигаронӣ аст ва коршиносон борҳо гуфтанд ки миқдори тестҳо кифоя нест. Мақомоти Тоҷикистон бошад мегӯянд гирифторони коронавирус дар кишвар коҳиш ёфтааст. Агар то як моҳи пеш амарӯза бар асоси оморҳои расмӣ беш аз 50 нафар гирифторони коронавирус сабт мешуд, ҳоло мақомот эълон мекунанд ки дар як шабона рӯз ҳамагӣ аз 30 то 40 нафарро сабт мекунанд. дар гузориши Созмони Милал гуфта мешавад ки коҳиши теъдоди беморон дар Тоҷикистон метавонад ба хотири мавҷуд набудани иқтидори санҷишӣ дар кишвар бошад. масъулини вазорати тандурустии Тоҷикистон нигаронии гузоришгарони Созмони Милали Муттаҳидро рад мекунанд. аз ҷумла Илҳом Ятимов, директори озмоишгоҳи идораи беҳдоштиё СЕС ба Радиои Озодӣ гуфт ташхисгоҳҳо дар кишвар барои муайян кардани гирифторони COVID-19 мушкили камбуди таҷҳизот надоранд. ҷаноби Ятимов гуфт феълан дар Тоҷикистон 10 ташхисгоҳ дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Хорӯх, Кӯлоб ва Бухтар тести коронавирусро муайян мекунанд ва дар як шабона рӯз дар кишвар то 2500 тест гирифта мешавад. мутахассисони соҳатӣ мегӯянд ин миқдор тест барои кишвари 9 миллионаи Тоҷикистон кофӣ нест. Кумитаи тафтишотии Русия дар вилояти Оренбурги он кишвар дар робита ба латтукӯб шудани муҳоҷирон аз сӯи кормандони полис ва муовизони маркази боздоштии муваққатии муҳоҷирон парвандаи ҷиноӣ боз накард. Кумитаи зидди шиканҷаи Русия рӯзи 25 август хабар дод латтукӯби муҳоҷирон баъди он сурат гирифтааст ки онҳо зидди манъи истифодаи телефонҳои мобилӣ дар боздоштгоҳ шикоят карданд. Кумитаи тафтишотии Русия дар вилояти Оренбург гуфт аз рӯи ин ҳодиса тафтиши ибтидоӣ сурат гирифта ва нишонаҳои ҷиноят дар рафтори кормандони пулису муҳофизон ошкор нашудааст. охири моҳи июни соли ҷорӣ ду муҳоҷир Зарифҷон Мирзоназаров аз Ӯзбекистон ва Геннадий Тарасов аз Қазоқистон ба Кумитаи зидди шиканҷаи Русия муроҷиат ва аз латтукӯб шудан дар маркази нигаҳдории муваққатии муҳоҷирон шикоят карданд. ин муҳоҷирон гуфтанд рӯзи 16 июн баъди эътироз аз манъи истифодаи телефонҳои мобилие ки ба интернет пайваст ҳастанд шиканҷа шуданд. лаҳзаи латтукӯби муҳоҷирон бошад дар навор сабт шудааст. сомонаи Ахбор.ком дар бораи анҷоми тафтиши парвандаи гурӯҳи ҷиноятӣ аз сӯи Пулиси миллии Украина бо ширкати як вакили маҳаллӣ дар ноҳияи Високоберезинский вилояти Закарпатия хабар медиҳад. дар шарқи Украина як оилаи тоҷикон иборат аз 4 нафар бо шумоли 2 кӯдакро муддати тӯлонӣ гаравгон гирифтанд. ҷинояткорон пулу санад ва телефони онҳоро гирифта худашонро дар таҳхона нигоҳ медоштанд. яке аз ин тоҷикҳо тавонист аз асорат фирор карда ба Пулиси Украина муроҷиат кунад. дар натиҷаи амалиёти вижа нирӯҳои пулис 3 узви ин гурӯҳи ҷиноиро дастгир ва гаравгонҳоро озод карданд. матбуоти Украина менависад ки аъзои ин гурӯҳи ҷиноӣ ба интиқоли муҳоҷирони ғайриқонунӣ ба кишварҳои Иттиҳоди Аврупо машғул буданд.
ساکنان نویه اشکوشیم و وادی و خان ولایت مختار کوهستانی بدخشان در نامه سرکوشوده از پرزیدنت تاجیکستان خواستند که تصمیمی به جماعت دهات شتخرو نویه اشکوشیم دادن نام وخان را بازبینی بکنند. در نامه گفته می شود که بیش از 2,500 ساکن دهات نویه اشکوشیم به قرار رسیدند که دادن نام وخان به جماعت دهات اشتباه خواهد بود. مؤلفان نامه مقامات را هشدار دادند که این قرار می تواند در نهایت ارزش تاریخی نام جغرافی وادی قدیمه وخان را به اهمیت بکند. میانه‌های ماه آگوست مطبوعات خبر داد که رئیس حکومت تاجیکستان با پیشنهاد مجلس وکیلان خلقی ولایت موافقت کرده است که خواستار از شتخر به وخان تبدیل داده شدن اسم جماعت دهات در حدود نویه اشکوشیم شدند. قراری حکومت به بررسی مجلس ملی تاجیکستان فرستاده شده است. در روسیه وزارت حالات فوق‌العاده دو جوان توجیک را برای نجات کودکان از سوختار در شهر مسکو قدردانی کرد. سپاسنامه و تحفه‌های خاطره‌ای به فردوس و دلیر در یک مراسم تنتنوی سپرده شد. این دو زاده تاجیکستان روز 26 آگوست اول به زنی که با بدن سوخته در صحن اولی خوابیده بود کمک رساندند، سپس از داخل منزل آتش گرفته با زینه‌پای اضطراری کودکان را به بیرون برآوردند. خب بینندگان عزیز، می‌دونم که حالا قسمت زیادی شما بازم درباره پروازهای دائمی برقرار شدن این پروازها به تاجیکستان و روسیه و همین گونه از شدن یا نشدن مرزهای بین این دو کشور میپرسید و من در پاسخ به این سوال‌های به تکرار شما میگویم که بینندگان عزیز تا به حال در این رابطه یگان خبر نو نیست و اگر در جریان روز یا فردا یگان نوگانی در این زمینه شد ما حتما یکم شده برای شما خبر میدیم. از این خاطر برنامه‌های ما رو تماشا کنید و یادتان نرود که 3 ساعت بس برنامه خبری ما تقدیم شما می شود با خبرهای روز و اگر در اونجا نیز یگان موضوع وابسته به پروازها و یا مرز شد ما برای شما خواهیم گفت. تشکر برای همراهی. روزی با قرار داشته باشید.